ҳар як муҳоҷире ки дар Федератсияи Русия шаҳри Санкт Петербург 3 моҳ муҳлат чон доданд ки тамоми шаҳрвандои хориҷиро маро аз аэропорт моҳи феврал гардонданд. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат то охириша гӯш кунед. Ширкати Шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. Инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. Боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Шифофармо дар хизмати шумо. Манъи кор дар такси барои муҳоҷирон дар шаҳри Санкт Петербург. ин дар ҳолест ки дигар минтақаҳо ки қаблан чунин иқдом карда буданд оҳиста оҳиста онро бекор карда истоданд. Александр Беглов, воли ё губернатори шаҳри Санкт Петербурги Русия амреро имзо кардааст. тибқи он аз 1 октябри соли 2025 ба муҳоҷироне ки бо патент фаъолият мекунанд кор дар соҳаи хидматрасониҳои таксӣ манъ карда мешаванд. ҳар як муҳоҷире ки дар Федератсияи Русия шаҳри Санкт Петербург официални кору фаъолият мекунад аз моҳи октябр абсолютно дигар кор карданашон намемонанд, яъне кори таксӣ манъ мешавад. тавре ки менависанд, ин тасмим ба беҳбудии сифат ва таъмини амният дар соҳаи хидматрасониҳои таксӣ ва фароҳам сохтани имкониятҳои иловагӣ барои бо шуғл фаро гирифтани шаҳрвандони Русия равона шудааст. мувофиқи санад дар таксӣ танҳо шаҳрвандони Русия ва шахсоне ки барои фаъолияти корӣ иҷозаи расмӣ доранд кор карда метавонанд. яъне ки шаҳрвандони хориҷие ки ба Русия сафар кардагиянд ва баъдан соҳиби паспорти расист кшидагиянд двойное гражданство дорҳо иҷозати кор доранд. ба ширкатҳое ки муҳоҷирон кор мекунанд 3 моҳ муҳлат дода шудааст ки онҳоро аз кор озод кунанд. ҳар як ширкати таксие ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият мекунад дар Санкт Петербург 3 моҳ муҳлат чон доданд ки тамоми шаҳрвандои хориҷиро касое ки бо патент кор мекунанд аз кор озод чон мекунанд. қарори мазкур баъди 10 рӯз ба иҷро медарояд ва ин маҳдудият то охири соли 2025 амал мекунад. тибқи иттилооти расмӣ то аввали соли 2025 ҳудуди 30% ронандагони таксӣ дар Санкт Петербург муҳоҷирон ташкил медоданд. яъне ин маҳдудиятҳое ки кори таксиро манъ мекунанд то охири соли 2025 барои шаҳрвандони хориҷӣ тааллуқ дорад. ин буд информатсияи нав. хостаем ба маълумоти шумо бирасонем. ҳамарӯза видеоҳои моро пайгирӣ кунед ва аз хабарҳои нов огоҳ мешем. бародаро ҳатман лайк гузоштана фаромӯш накунед дар видеоҳо. касое ки мехоҳед границаи Қазоқистон перескат кунед аз шаҳри Москва ва Московский област, агар документам надошта бошед, номерошон мебурояд ҳамин одамода муроҷиат кунед, шуморо ба даста граница мегузаронанд. Абдурасул нависонда. Салому алайкум. Худованд баракат диҳад. ахборотҳои нав ба нав саломат бошад. зинда ва сарбаланд бошен. кӯшиш мекунем ки ҳама рӯза хабарҳои нава ба маълумоти шумо бирасонем. Ҷурабек Қурбонов нависонда. Ака салом. Ман гражданини РФ. праваи РФ надорам. метавонам ба мошин гашта дар Федератсияи Русия. барои гаштани худтон бошад, бале бародари азиз, иҷозат ҳаст. Шодон нависонда. Салому алайкум акаи Сорубон. маро аз аэропорт моҳи феврал гардонданд. 3 моҳ пас дар шуғли аҳолӣ дар шаҳри Душанбе проверка кардам. паспорта тоза гуфтанд. ман Россия биравам, дар аэропорт намегардонанд. агар тоза гуфтагӣ бошам, бародари азиз, дар ҷои шиноснома ва раводид проверка карда бошен, метавонем ки бирем боз. як нафари дигар нависонда. Салом ака. документ надорам. то сентябра Тоҷикистон рам депорт мекунанд. возвращение қатӣ. раҳмат. возвращение на родину агар бигирем биёен, бале, автоматик депорт мешавед шумо. Назаров нависонда. Салому алайкум брат. бо праваи тоҷикӣ мешавад гаштан, чиста барои кор рафтан, агар гражданини Россия бошӣ. барои кор не, мутаассифона намешавад. гражданинам бошен ё гражданинам набошен, шумо мақсад бояд праваи российскӣ дошта бошен вақте ки ба нияти кор мерен. як нафари дигар нависондае ки салом ака. ман 16 сола мехоҳам Россия равам. гости дар аэропорт русиро надонӣ, мемонам гузарӣ. бале, мақсади чизоро ба назар мегиранд. шумо ҳамчун меҳмон мерен ва бо ҳам ноболиғ ҳастен. баъд иҷа як чизи муҳим аст, ҳама ки ба шумо давернес лозим мешавад. шӯҳрат нависонда. салому алайкум Сорубон. фарзанди ма гости омада буд. 1 моҳ шуд рафт. омада патент карда
کار که نمیشه یا بعد 3 ماه میاد. اگر طبق تغییرات های نو بگیریم مزیر بعد 9 ماه اجازت است. با همین خاطر این چیزا به نظر بگیرین، لیکن در عمل همین چیزا به نظر نمیگیرن. اون مثال بعد 2 ماه 3 ماه سفر میکنن با اجازتی به روسیه در اومدن میتونن. زنده و سربلند باشین. برنامه امروز را جمع بس میکنیم. خداوند همه ما شما را نگهبان باشد.